салом бинандагони азиз, имрӯз таваҷҷӯҳи шуморо ба яке аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ҷалб менамоем, то аз таърих то ободонии ин ноҳия шинос шавед. ноҳияи Фирдавсӣ яке аз 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ба шумор рафта, масоҳати он 29,1 километри мураббаъро ташкил медиҳад. ноҳия дар масири хиёбони Неъмат Қарабоев ҷойгир буда 28 январи соли 1939 таъсис ёфтааст. ноҳия шоҳиди бисёр рӯйдодҳои муҳими сиёсиву иҷтимоии Душанбе буда, дар гузашта ноҳияи марказӣ ном дошт. чунин номгузорӣ шудани ноҳия бесабаб набуд. дар давоми солҳои 30 ҳатто дар нақша буд ки биноҳои марказии ҳукумати ҷумҳурӣ дар ҳамин ҷо сохта мешавад. ба ин хотир ки мавқеи ҷуғрофии ноҳия ҳамвор аст. ҳоло шумо бинед бисёри биноҳои маъмурии ҳукумати ҷумҳурӣ имрӯз дар қаламрави ноҳияи Исмоили Сомонӣ аст. ба ҳамин хотир ҳукумати марказӣ дар нақша надошт ки дар ин ҷо биноҳои маъмурӣ сохта мешавад. мегуфтанд ки биноҳои маъмуриро дар ҳамин ҳамворӣ месозем ки имрӯза қаламрави ноҳияи Фирдавсӣ аст. ва бо эҳтимоли хеле зиёд ба ҳамин хотир ин ноҳияро номша марказӣ ном гузоштанд. бояд гуфт ки солҳои 1948-1949 ҳафриёдҳои бостоншиносӣ дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ зери роҳбарии бостоншиносони шӯравӣ шурӯъ гардид, гарчанде ки аз ҳудуди ноҳия ҳанӯз аз солҳои 1930-1932 баъзе бозёфтҳоро сокинон ба таври тасодуфӣ пайдо карданд. аз ҷумла аз ҳудудҳои имрӯзаи бозори Саховат то ҳудудҳои саршавии бозори Корбон, дар ҳамин ҷо сокинони маҳаллӣ ҳангоми кишту кор баъзе зарфҳои гуногун пайдо карданд. аз ҷумла кӯзаҳо, хумҳо, нимхумҳо ё яки хумҳои шикаста, кӯзаҳои шикаста, порчаҳои хиштҳои кандакоришуда пайдо намуданд ки ҳамаи ҳамин далолат аз он мекунанд ки дар ҳудуди ноҳия албатта дар марҳилаҳои муайяни таърихӣ ҳаёт будааст. ва баъд аз оне ки болотар зикр кардем ки аз охири солҳои 40-уми асри 20 дар ин ҷо ҳафриёдҳои бостоншиносон шурӯъ гардид ва шумо медонед ки аз қаламрави Душанбе теъдоди хеле зиёди тангаҳо, сикаҳои хеле зиёд пайдо карданд ва як миқдори муайяни ҳамин тангаҳо наздики 380-390 тангае ки аз қаламрави Душанбе пайдо карданд мутааллиқ ба ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ аст. ҳангоми омӯзиш олимон муайян карданд ки ин тангаҳо ба аҳди юнону бохтариҳо ва кушониҳо рафта мерасад. аз рӯи ҳамин хулоса намудан мумкин аст ки дар ҳудуди ноҳия ҳанӯз дар аҳди юнону бохтариҳо, вақте ки мо юнону бохтариҳо мегем, ин асрҳои 3 ва 2 пеш аз милодро мо дар назар дорем. яъне тахминан 2200 сол пеш аз замони мо дар ҳудуди ноҳия инсони шаҳрӣ зиндагӣ мекардааст. ин ҷо тиҷорат будааст. ба хотире ки тангаҳои хеле зиёд аз ин ҷо пайдо гардид. ва ҳамин тариқ коршиносон, махсусан муаррихони таърихи мо ба ин назар ҳастанд ки дар қаламрави ноҳия агарчанде ки ҳудудҳои маъмурии шаҳри Душанбе вуҷуд надошт, дар ин ҷо бозорҳо, корвонсаройҳо ва работ ё ки меҳмонхонаҳо дар қаламрави ноҳия будааст ки порча порча харобиҳои онҳо ё нишонаҳои ин иншоотҳои таърихӣ бо пайдо шудани хиштпораҳо, деворҳои нимвайрона ҳангоми сохтмони биноҳои алоҳида аз ҷониби сокинони маҳаллӣ исботи худро пайдо намудааст. қаламрави ноҳияи Фирдавсӣ дар марҳилаҳои гуногуни таърих ҳамчун пойгоҳҳои ҳокимони Ҳисор ва амирони Бухоро хидмат намудааст. аз рӯи нигоштаҳои кишваршиносон маълум мешавад ки дар қаламрави ноҳия ҷойҳое вуҷуд доштааст ки дар ин ҷойҳо мисле ки дар ҳудуди ноҳияи Сино ёдатон бошад мо гуфта будем, ҷойҳое вуҷуд доштааст ки дар ин минтақаҳо масалан мардум махсусан кормандони аморати Бухоро, беки Ҳисор, кормандони дастгоҳи беки Ҳисор омада истироҳат мекарданд. ва агар таваҷҷӯҳ карда бошад, дар қисматҳои ҷанубии ноҳия дарёи Кофарниҳол мегзарад ва ҳар куҷое ки дарё мегзашт унҷо албатта ободонӣ мешуд ва дар ҳамин наздик ба дарё дар фасли гармо, яъне дар фасли тобистон мардумони хеле зиёд омада истироҳат мекарданд. нуктаи дигарро бояд таъкид намоем ки ноҳияи Фирдавсӣ дар гузашта яке аз ноҳияҳои сераҳолитарини шаҳри Душанбе маҳсуб меёфт. баъзеҳо ба ин назар ҳастанд ки дар ҳудуди Душанбе то омадани Русияи шӯравӣ теъдоди аҳолӣ хеле кам буд. аммо ин андешара
муҳаммад ёқуби гулшанӣ дар китобаш таърихи гулшанӣ ё таърихи ҳумоюн мегӯянд инкор мекунад. аз рӯи нигоштаи вай дар ҳудуди шаҳри душанбе бештар аз 300 000 бурна ёки аҳолӣ зиндагӣ мекарданд ки қисмати зиёди инҳо дар ҳудуди имрӯза ноҳияи фирдавсӣ буданд. чаро? зеро ки ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ аз нуқтаи назари кишоварзӣ бисёр як мавқеи стратегӣ дошт. дар инҷа имконияти хеле васеъ буд ба хотири рушди соҳаи кишоварзӣ. ва ҳамин хотир аз рӯи ишораҳои ин кишваршиноси мо маълум мешавад ки қаламрави ноҳия теъдоди аҳолиш зиёд будааст. шояд ки теъдоди аҳолиш бештар аз 100 000 нафар буд. ва нуктаи дигарам бояд қайд кунам ки вақте ки кишоварзӣ ҳаст, шумо ина ба инобат бояд гирем ки инҷо ободонӣ будааст. яъне дар инҷа зиндагӣ бисёр рушду нумуд дошт. то соли 2003 ноҳия бо номи ноҳияи марказӣ маъруф буд. баъдан бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори ҳаким ва адиби бузурги форсу тоҷик Абулқосими Фирдавсӣ ба он номи Фирдавсӣ дода шуд. дар замони соҳибсухолӣ албатта вақте ки мо давлати миллӣ дорем ба хотири эҳёи фарҳанги миллӣ, таърихи миллат ва зинда нигоҳ доштани шахсиятҳои миллӣ, ман номи ноҳияро хушбахтона ба номи як фарзанди фарзонаи форс-тоҷик ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ номгузорӣ шуд. ва дар қаламрави ноҳияам ҳанӯз солҳои 60 боғе бисёр як боғи калон сохта шуд, боғи фароғатӣ, ки имрӯз ин боғ бо номи Фирдавсӣ номгузорӣ шудааст ва дар маркази ин боғ муҷассамаи Фирдавсӣ сохтаанд. ноҳияи Фирдавсӣ маркази муҳими илму маориф аст. дар ин ноҳия мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, литсейҳо, донишгоҳҳои олӣ ва муассисаҳои тандурустӣ ҷойгиранд. донишгоҳи технологии тоҷикистон ҳамқадами истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон буда соли 1993 дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе сохта шудааст. донишгоҳи технологии тоҷикистон бо вуҷуди ҷавон буданаш яке аз муассисаҳои бонуфузи таълимии таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон буда барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи давлатӣ дар соҳаи маориф тамоми нерӯи зеҳнии ҳайати омӯзгорону профессорони донишгоҳро равона намуда ҷиҳати баланд бардошт мақоми донишгоҳ дар фазои ҷаҳонии таҳсилот саъю кӯшиш менамояд. донишгоҳи технологии тоҷикистон ягона донишгоҳ дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки мутахассисони баландихтисосро дар соҳаи саноати сабук ва хӯрокворӣ тайёр мекунад. донишгоҳ яке аз ду донишгоҳҳои таҷрибавӣ дар ҷумҳурӣ мебошад ки ҳанӯз соли 2005 гузариш ба низоми кредитии таҳсилотро оғоз кардааст. донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон яке аз муассисаҳои олии ноҳияи Фирдавсӣ буда соли 1987 ҳамчун филиали душанбегии донишкадаи кооперативии советии савдои Новосибирск ташкил шудааст. донишгоҳ дар тӯли фаъолияташ ҳазорон мутахассиси баландихтисоси соҳаҳои иқтисоду тиҷоратро омода намудааст ки имрӯз ба сифати роҳбарону мутахассисони сохторҳои гуногуни давлативу тиҷоратӣ дар кишвар ва хориҷ аз кишвар фаъолият доранд. ҳамчунин дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ коллеҷи муҳандисию омӯзгории шаҳри Душанбе ҷойгир аст ки 24 майи соли 1965 ҳамчун техникуми индустриалӣ омӯзгории шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. бо тайёр кардани омӯзгорони фаннӣ ки баъдан дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ фаъолият менамоянд, коллеҷ ба баланд бардоштани сифати таълим дар саросари кишвар саҳм мегузорад. ҳамзамон мутахассисони соҳаи муҳандисӣ ки
дар ин ҷо таҳсил мекунанд, дар корхонаҳо, муассисаҳои сохтмонӣ, энергетикӣ ва коммуникатсионӣ ҳамчун пайванди амалии байни илм ва истеҳсолот хизмат менамоянд. дар тӯли солҳои охир низоми тандурустии кишвар бо қадамҳои устувор ба сӯи рушди замонавӣ ва мутобиқсозӣ ба меъёрҳои байналмилалӣ пеш меравад. яке аз бузургтарин ва муҳимтарин дастовардҳои ин соҳа маҷмӯаи тандурустии истиқлол мебошад, ки 4 марти соли 2016 дар ноҳияи Фирдавсӣ пойтахт ба истифода дода шуд. ин маҷмӯа нахустин муассисаи бисёрсоҳаи тиббӣ дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ки бо усулҳои муосири ташхису табобат, технологияҳои нодир, системаи рақамӣ ба қайдгирӣ ва муоина, озмоишгоҳҳои навоварона ва мутахассисони баландихтисос фаъолият мекунад. маҷмӯа дар масоҳати зиёда аз 105 000 метри мураббаъ бунёд гардида, дорои 38 бинои аз 1 то 9 ошёна мебошад. дар иншоот зиёда аз 3500 ҷойи нави корӣ таъсис ёфта, қисмҳои таваллудхона, бемориҳои кӯдакона, ҷарроҳии дилу рагҳо, ташхисгоҳ, маркази ёрии таъҷилӣ, китобхонаи электронӣ ва толорҳои ҷарроҳӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти кишварҳои пешрафта фаъолият мекунанд. фаъолияти маҷмӯа намунаи возеҳи ҳамгироии илм, маориф ва иқтисоди соҳаи тандурустӣ мебошад. ташхис ва табобат бо ёрии барномаҳои компютерӣ, китобхона ва маркази иттилоотӣ барои омӯзиши мутахассисон, инчунин истифодаи таҷҳизоти дорои технологияҳои нодир, ин ҳама нишонгари сатҳи баланди рушди илми тиб дар Тоҷикистон мебошад. қобили қайд аст, ки соҳаи маориф ҳамчун самти калидии таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва таъмини рушди устувори ҷумҳурӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ рушд намуда, шумораи муассисаҳои таълимӣ рӯз то рӯз меафзояд. дар муассисаи таҳсилоти умумӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ бо шумораи 34 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ аст. дар баробари ин якчанд гимназияҳо, литсейҳое ҳастанд, ки ба шӯъбаи маориф вобаста ҳастанд. ҳисоботдиҳанда дар назди шӯъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ мешавад. теъдоди онҳо ба 8 муассисаҳои таҳсилоти литсеи гимназияҳо мерасад. дар ноҳияи Фирдавсӣ баҳри аз худ кардани донишгоҳи замонавӣ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудаанд ва тадриҷан муассисаҳои таълимӣ бо технологияи муосир таъмин гардида, ҳамасола даҳҳо муассисаи нави таълимӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. ин ҳама имкон фароҳам меоранд, ки наврасону ҷавонон забонҳои хориҷиро биомӯзанд, аз технологияи иттилоотӣ бархурдор гарданд ва донишҳои замонавиро ҳарчи бештар аз худ намоянд. ҳамин аст, ки сол то сол дастовардҳои хонандагони ноҳия дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ бештар гардида истодааст. имсол ҳам дар даври дуюм дар озмуни фуруғи синфи доноии китоб аст. яъне ки дар ноҳия агар теъдоди онҳо 22670 нафарро ташкил карда бошанд, ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва асосӣ иштирокчӣ шуда бошанд, аз байни онҳо зиёда аз 700 нафар хонандагон барои иштирокчии даври дуюм буданд. ҳайати ҳакамон аз байни онҳо 6 нафар хонандагонро ҷудо карда, 1 нафар ҷойи якум, 2 нафар ҷойи дуюм, 3 нафар ҷойи сеюм ва дар баробари ин боз мо
3 نفر دیگر خوانندگانی که قابلیت زیادی شعرخوانی و کتاب‌های زیاد را مطالعه کرده بودند به دور شهری به طور یعنی درخواست پیشنهاد کردیم. سال گذشته اگر محاباتم نباشد 60-70% خوانندگانی که ما از ناحیه یعنی به دور شهری پیشنهاد کرده بودیم، یعنی از بین اونها 25 نفر یعنی پیشنهاد کردگی های به دور شهری غالبی دور شهری گشته بوده و در دور جمهوری هم اونها یعنی که دانش مکمل خود را نشان داده. از بین آنها 15 نفر سزاوار جایهای یکم، دوم، سوم و افتخاری گشته و شاهجایزه ادبیات بچگانه از مؤسسه گیمنازیه چوری ناحیه فردوسی می باشد که سزاواری در گیم که از روی ادبیات بچگانه سزاوار شاهجایزه گشته بود. در آزمون‌های بین‌المللی هم امروز مخصوصاً از فن‌های طبیعی ریاضی گویم که خوانندگان ما در آزمون‌های بین‌المللی شرکت ورزیده شدند. یعنی در این دوره از بین لیسه گیمنازیه‌ها، از گیمنازیه 74، از لیسه گیمنازیه اینواسیونی خوانندگانی که در آزمون‌های بین‌المللی سزاوارهای جایهای افتخاری گشته، آنها با مدال یعنی به ناحیه به شهر دوشنبه برگشتند. маврид ба зикр аст ки 3 августи соли 2022 консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2042 тасдиқ гардид. гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар кишвар диққати асосиро ба таҳсилоти миёнаи умумӣ равона намуда, инчунин тамоми зинаҳои дигари таҳсилро фаро мегирад. он бо назардошти рушди ҷомеа ва навсозии системаи таҳсилот таҳия шуда, аз ҷумла арзишҳои миллию башарӣ, дастовардҳои илмию техникиро фаро мегирад. маърифи ноҳияи фирдавсӣ низ дар самти гузариш ба ин раванд корҳои назаррасро роҳандозӣ намудааст. барномаи дониш имрӯзҳо дар 17 муассисаҳои таҳсилоти миёна мавриди санҷиш қарор дода шудааст. хубии дониш дар он аст ки пеш аз ҳама яъне падару модарон аз ҳаррӯза яъне рафтор баҳои хонандаҳои худ чӣ мешаванд, огоҳ мешаванд ва хуб мешад ки падару модарон ҳам оид ба ин нисбат ба ҳамин масъалаи гӯем ки фарзандони худ бояд чӣ бошанд, бо серталабтар бошанд. яъне муносибати байни муассисаи таҳсилоти умумӣ ва волидан ё ки падару модарон яке аз сабабҳои наздикшавӣ ва баландбардоштани сифати таҳсилот дар муассисаҳо мешавад. имрӯзҳо дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ махсусан барои фанҳои табиии риёзӣ дар ҳамаи синфхонаи онҳо достгоҳҳои электронии таъмин карда шудааст. муаллим агар аз доскаи электронии самаранок истифода бурда тонад, вай дарси вай хело босифат мегузарад ва дар баробари ин хело шавқовар мегузарад. яъне агар пеш ки барои як маводи омода кардани дарс муаллим соатҳои зиёд кор мекард, ҳозир ба воситаи сифру рақамҳою яъне суратҳо метавонад ки дар доскаи электронӣ чӣ кор кунад, онро истифода барад. яъне пурсидани вазифаи хонагӣ, яъне пеш аз ҳама дар ин давра натиҷаи дониши хонандаҳон ба воситаи тахтаҳои электронӣ теъдоди онҳо хеле зиёд мешавад. фарҳанги ноҳияи фирдавсӣ як оинаи ҳунару зебоипарастии сокинон аст. дар ноҳия марказҳои фарҳангие фаъолият мекунанд ки дар рушди маънавиёти ҷомеа саҳм мегузоранд. сирки давлатии тоҷик яке аз муассисаҳои фарҳангию дилхушии ноҳияи фирдавсӣ буда, моҳи декабри соли 1977 дарҳои худро ба рӯи мухлисонаш боз кардааст. маънои калимаи сирк давра буда, саҳнаи давраи сирк ки дар он ҳунармандон баромад мекунанд, ба дарозии 13 метр барои давиши аспон сохта шудааст. аз замони таъсисёбии он дар миёнаи асри 20, сирк на танҳо макони намоишҳои ҳунармандӣ, балки як маркази тарбияи ҳунармандон ва равнақдиҳандаи санъати халқӣ гардидааст. сирки тоҷик анъанаи ғании худро дорад. дар саҳнаи он на танҳо ҳунармандони сирки касбӣ, балки намояндагони дигар бахшҳои ҳунар, раққосон, мусиқинавозон ва ҳатто ҳайвонҳои тамриндида иштирок мекунанд. сирки давлатии тоҷик як ганҷинаи зиндагии фарҳангист. он на танҳо воситаи фароғат, балки як мактаби маънавӣ ва ҳунарӣ аст, ки метавонад дар таҳкими ҳуввияти миллӣ, тарбияи зебошиносӣ ва муаррифии фарҳанги тоҷикона нақши созанда бозад.
театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов яке аз муассисаҳои фарҳангии ноҳия буда соли 1971 таъсис ёфта ба он соли 1979 номи маҳмудҷон воҳидов ҳунарпеша коргардон гузошта шудааст. театри ҷавонон ба номи маҳмудҷон воҳидов на танҳо маркази ҳунарӣ балки майдони ташаккули зеҳн ва маърифати насли нав ба шумор меравад. он ҷоест ки ҳунармандони ҷавон имкони таҷрибаомӯзӣ ва худшиносӣ меёбанд. бисёре аз ҳунармандони маъруфи театру синамои тоҷик дар ҳамин ҷо қадами аввалин гузоштаанд. китобхонаи марказии шаҳрӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ яке аз аввалин ва муҳимтарин муассисаҳои фарҳангии маърифатии тоҷикистон ба шумор меравад. нахустин пояи он аввали соли 1925 бо ифтитоҳи як китобхонаи оммавӣ дар шаҳри душанбе гузошта шуд. 13 декабри соли 1925 дар заминаи ҳамин китобхона китобхонаи шаҳрии душанбе таъсис ёфт. бо назардошти рушди босуръати фарҳанг ва ниёз ба як маркази китобдорӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ 1 январи соли 1933 дар асоси китобхонаи шаҳрӣ китобхонаи ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуд. соли 1934 китобхона номи шоири бузурги форсу тоҷик абулқосим фирдавсиро гирифт. китобхона на танҳо маркази бузурги нигоҳдорӣ ва паҳнсозии дониш ба шумор меравад балки дар рушди маънавиёти ҷомеа густариши фарҳанги китобхонӣ ва баланд бардоштани сатҳи саводу маърифат нақши муассир дорад. дар ин китобхона ҳазорон нусха китобҳои илмӣ, бадеӣ, таърихӣ, фарҳангӣ ва осори нодири классикони тоҷику форс маҳфузанд. бо зиёда аз як аср таърих ва садҳо ҳазор хонандагони наслҳои гуногун китобхона яке аз сутунҳои муҳими фарҳанги шаҳр ва кишвар мебошад. бояд гуфт ки ҳамасола дар ноҳияи фирдавсӣ чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор мегардад ки онҳо ба густариши маънавиёт, авҷгузорӣ ба мероси фарҳангӣ ва тақвияти ҳуввияти миллӣ мусоидат менамоянд. дар ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбе 13 муассисаи фарҳангӣ вуҷуд дорад. аз он ҷумла китобхонаҳо, боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ, яъне ду театр мавҷуд аст ки ҳар моҳ ин театрҳо барои мардум яъне намоишҳои хуб ҳам бачагона ва ҳам барои калонсолон намоишҳои хубу гуворо намоиш медиҳанд. тамоми чорабиниҳои фарҳангие ки бахшида ба истиқлолияту ваҳдати миллӣ ва наврӯзи хуҷастапа ва дигар намоишҳо ҳаст дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ бо як шукӯҳу шаъмоти бисёр калон шуда мегузарад. дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти фирдавсӣ шаҳри душанбе ду гурӯҳ яъне ду ансамбл яъне вогузор аст. яке гурӯҳи дутормавозон ки аз 7 нафар иборат аст ва дигаре гурӯҳи масалан раққосаҳо ки аз 10 нафар иборат аст. ва тамоми ин ҳунармандон албатта дар чорабиниҳои фарҳангӣ худи мақомот ва берун аз мақомот низ онҳо ҳунарнамоӣ мекунанд ва ин албатта боиси хурсандӣ аст, боиси як шукӯҳу шаомати масалан мақомот аст ки имрӯз дастгирӣ кардан ин ду гурӯҳи бисёр пуршукӯҳро дар назди мақомот яъне мо кушодем ва албатта дастгирии мақомот бисёр баланд аст барои ин ду гурӯҳи зебо. ва ногуфта намонад ки мана ба наздикӣ таҷлил кардем дар амфитеатри боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод абулқосим фирдавсӣ яъне ваҳдати миллиро ки ҳамагон диданд ки чӣ қадар як шукӯҳу шаомати зебо, шукӯҳу шаомати сиёсӣ, шукӯҳу шаомати масалан хурсандона барои мардум мо пеш гирифтем. ва инро ҳам ногуфта намонад ки имрӯзҳо
тамоми мардум албатта тайёр аст ки дар тамоми чорабинии фарҳангӣ сурудҳо навоҳои зебо яъне иштирок намоянд. иқтисоди ноҳияи фирдавсӣ дар солҳои охир бо қадамҳои устувор рушд мекунад. соҳибкорони маҳаллӣ, марказҳои саноатӣ ва бозорҳо муҳаррики ин раванданд. иттиҳодияи истеҳсолии Тоҷиктекстил яке аз корхонаҳои муҳимтарини саноати насоҷии Тоҷикистон аст, ки дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир буда, дар истеҳсоли маҳсулоти гуногуни насоҷӣ аз ҷумла матоъҳои пахтагин, бинтҳои тиббӣ ва либосҳои дузандагӣ тахассус дорад. Корхона маҳсулоташро бо мактабҳои Душанбе аз ҷумла таҷҳизоти дузандагӣ, либосҳои ягона, матоъ ва риштаҳо пешниҳод менамояд. Ин иттиҳодия бо роҳи таъсиси ҷойҳои корӣ ва рушди истеҳсолоти сифатнок ба сиёсати иқтисодии кишвар саҳми арзанда дорад. савдо дар ноҳияи Фирдавсӣ яке аз бахшҳои муҳими иқтисодиёт маҳсуб ёфта, бо афзоиши шумораи марказҳои тиҷоратӣ, бозорҳои замонавӣ ва мағозаҳои хусусӣ дар солҳои охир рушди чашмрас дорад. аз ҷумла бозори Корвон яке аз бузургтарин ва серодамтарин марказҳои савдои яклухт ва чакана дар кишвар ба ҳисоб меравад, ки дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир буда, аз лиҳози ҳаҷми фаъолият ва теъдоди муштариён мақоми аввалро миёни бозорҳои пойтахт ишғол мекунад. Корвон тақрибан дар ибтидои солҳои 20 таъсис ёфта аст ва дар муддати кӯтоҳ тавонист ба як маркази муҳими иқтисодӣ табдил ёбад. имрӯз он масоҳати тақрибан 14 гектарро дар бар гирифта, садҳо нуқтаи фурӯш, анбор, биноҳои маъмурӣ ва хидматрасонӣ дорад. дар бозор либосҳои яклухт ва чакана, пойафзол, маводи ғизоӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва техникаи маишӣ, лавозимоти хонадорӣ фурӯхта мешаванд. Корвон дар иқтисоди шаҳр нақши назаррас мебозад. тибқи арзёбиҳои ғайрирасмӣ, садҳо миллион сомонӣ гардиши мол дар ҳар моҳ танҳо аз ҳамин бозор сурат мегирад. инчунин ҳазорҳо шаҳрванд дар дохили бозор ва атрофи он соҳиби ҷойи кор шудаанд. бо гузашти вақт бозор рушд карда, биноҳои муосир, таваққуфгоҳҳо, нуқтаҳои хӯрокворӣ ва дигар иншооти хизматрасонӣ сохта шудаанд. бозори Саховат бозори шинос барои ҳазорон нафар сокини Душанбе мебошад, ки дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир аст. аз меваи тару тоза то либоси дастрас, аз гӯшт то ашёи маишӣ, ҳама чиз дар ин бозори мардумӣ пайдо мешавад. фурӯшандагони бозор асосан сокинони маҳаллӣ мебошанд, ки бо чеҳраи кушод ва муносибати гарму самимӣ моли худро пешниҳод мекунанд. муносибати наздик ва бевоситаи тоҷиру муштарӣ аз вижагиҳои хос бозори Саховат аст. қобили қайд аст, ки истифодаи самараноки иқтидорҳои нав, роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазиру воридот ивазкунанда ҷиҳати афзоиш ёфтани соҳаи саноати ноҳия заминаи мусоид фароҳам овард. апрели соли ҷорӣ мувофиқи нақша чорабинӣ оид ба солҳои рушди саноат бо ташаббуси бевоситаи асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имоми раҳмон корхонаи дузандагии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди гардӣ бо таъсиси беш аз 400 ҷойи нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуд. мувофиқи маълумотҳои сарраёсати агентии омури назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар моҳҳои январ-май соли 2025 дар ноҳияи фирдавсӣ 221 корхонаҳои саноатӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар ин давра ба маблағи 765,3 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардидааст ки нисбати нишондоди ҳамин давраи соли гузашта 40%-ро ташкил медиҳад. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки баъди ба тасвиб расидани қарорҳои дахлдори раиси шаҳри душанбе ва раиси ноҳияи фирдавсӣ ҷиҳати эълон гардидани солҳои 2022-2026 сол ба сол истеҳсоли маҳсулот, сифатнокии он, рақобатнокии он, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот сол ба сол беҳтар гардида ба иқтисодиёти ноҳия таъсири мусбии худро расонида истодааст. мувофиқи маълумотҳои оморӣ дар ноҳияи фирдавсӣ асосан соҳаи саноати сабукам рушд гардидааст, соҳаи насоҷиам рушд гардида истодааст, саноати вазминам рушд гардида истодааст. умуман дар ноҳия соҳаи саноат нисбат ба солҳои пешин ба таври назаррас рушд гардида истодааст. мувофиқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи фирдавсӣ давоми соли ҷорӣ 10 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ба қайд гирифта шудааст ки то охири сол ба истифода дода мешаванд. ин боиси зиёд гардидани ҷойҳои нави корӣ, афзоиш ёфтани рушди соҳаи саноат, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот таъсир мерасонад. ҷавонон нерӯи созандаи ҷомеа ҳастанд. барои рушди ҷавонон ва ҷалби онҳо ба ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсӣ дар ноҳияи фирдавсӣ пойтахт тадбирҳои гуногун андешида мешаванд. ва ифтихор мекунем мо ҷавонон ки бо дастгириҳои варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз таваҷҷӯҳи хоса ба соҳаи варзиш доранд ки ин бевосита ҳар як ҷавонро водор месозад ки бештар ба варзиш машғул шаванд, то ки барои анамун ҳар як ҳунару малакаи худашро муаррифӣ карда тавонанд. ва имрӯз мебинем ки дар ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ 84 майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода доданд ки имрӯз ҳар як наврасу ҷавон метавонанд барои оммавигардонии соҳаи варзиш ва барои солимии ҳар як инсон шароити созгорро фароҳам месозад ки имрӯз ҷавонон аз корҳои беҳудагардӣ метавонанд ба варзиш машғул шаванд. воқеан ҳам имрӯз дар ҳудуди ноҳия 34,644 нафар аҳолӣ истиқомат мекунад ки аз ин 101,299 нафарашонро ҷавонон ташкил медиҳад ки 29,3%-ро ташкил медиҳад ки боиси ифтихор аст. имрӯз дар ноҳияи фирдавсӣ ҷавонони фаъоле ҳастанд ки дар чорабиниҳои фарҳангиву варзишии дохиливу байналмилалӣ иштирок карда соҳиби ҷойҳои намуён мегарданд. имрӯз дар ҳудуди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе аз ҷавононе суҳбат мекунем ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номи нуфузи тоҷикистонро баланд бардоштааст. ҳамзамон дар мусобиқае ки дар шаҳри маҷористони Будапешт баргузор гардид, яке аз варзишгари номдори мо ки Нуралӣ Эмомалӣ дар он ҷо ширкат варзиданд ва сазовори ҷои дуюм гардиданд ки ин барои тамоми кулли сокинони шаҳри Душанбе ва хоса ҷавонон ифтихор аст ки чунин як варзишгар, чунин як ҷавони боистеъдод тавонист ки имрӯз исбот кунад ки Тоҷикистон низ ҳамчун як давлати соҳибистиқлол ва ҳамчун як давлати ҷавон аст ки метавонад дар анаму сабқатҳои баланди байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида нуфузи Тоҷикистонро баланд бардорад. боиси ифтихор аст ки дар ҳудуди ноҳия 681 медали ба даст оварданд ки аз ин медалҳо 5 дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад. ва имрӯз мо бо бовари комил гуфта метавонем ки дар гранд-сламе ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, аз 226 варзишгаре ки аз 27 давлати дунё ширкат варзиданд, дар ин ҷо низ яъне ки варзишгарони ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ рафта иштирок карданд ва ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд.
солҳои охир дар доираи барномаҳои рушди пойтахт дар ноҳияи фирдавсӣ корҳои зиёди ободониву сабзазоркунӣ амалӣ шудаанд. дар ноҳия боғҳои нав, варзишгоҳҳои муосир, роҳравҳои барҳаво ва лавҳаҳои муаррифии таърихӣ симои ноҳияро тоза ва замонавӣ намуданд. боғи фирдавсӣ яке аз ҷойҳои зебову дилкаш дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе аст, ки дар маҳаллаи саховат ҷойгир мебошад. ин боғ қаблан бо номи боғи дӯстии халқҳо маъруф буд, вале соли 2018 ба ифтихори шоири бузург Абулқосим Фирдавсӣ номгузорӣ шуд. бо масоҳати фароғ, дарахтони сарсабз, он ба яке аз маконҳои муҳими фароғатӣ ва фарҳангии пойтахт табдил ёфтааст. дар он чорабиниҳои фарҳангӣ, намоишҳо ва барномаҳои ҷамъиятӣ баргузор мешаванд. боғи фирдавсӣ на танҳо ҷойи сайру гашт, балки рамзи эҳтиром ба таърих ва фарҳанги миллӣ мебошад. ноҳияи фирдавсӣ имрӯз ба як гӯшаи ободу зебо, саршор аз фарҳангу зиндагии пурнишод табдил ёфтааст. мо дар ҳар нашри барнома равзанае ба шаҳр мекушоем, то шиносему бишносонем. бинандагони азиз, то нашрҳои навбатӣ хайр.